60 соли ҳаёти Уразбой Усмонов бо чӯпонӣ ва деҳқонӣ сепара шудааст. Уразбой бобо мегӯяд ки 40 соли умраш бо чӯпонӣ ва 20 соли дигар бо парвариши дарахту кишту кор сепара шудааст. ҳоло ӯ 90 сола буда 30 сол мешавад ки ба нафақа баромадааст. бобои Уразбой солҳои шӯравӣ дар фермаи молпарварии колхози Роҳи Лелин, ҳозира фермаи молпарварии Ҷаббор Расулов кор ва фаъолият намудааст. Планларni bajarib, mashina olib барои планро буд кардан ба ман 3 мошин ва 2-3 медал доданд. барои планро зуд бурд карданам маро мудири ферма монданд. 3-4 сол дар ин вазифа будам. planni bajaraverganimdan keyin meni ferma mudir qilib qo'ydi. 3 yil 4 yil ferma mudir bo'ldim. Уразбой Усмонов медалҳои худро бо ифтихор нишон дода мегӯяд ки ин дастовардҳояш бар ивази меҳнати содиқонаву софдилона насибаш гардидааст. замони шӯравӣ ӯ зиёда аз 250 сармолро нигоҳубинӣ мекард. бобои Уразбой дар вазифаҳои мудири ферма ва баъдан бригадири ферма фаъолият намудааст. вақте риштаи суҳбат аз боби мушкилоти он давра ҷараён мегирифт, ашк дар чашмони ин марди солхӯрда ҳалқа мезад. гуруснагиву қашоқии давраи ҷавонияшро ба хотир оварда шукронаи тинҷиву осудагӣ ва сериву пуррии имрӯзаро дорад. Va Xrushchev bo'lgan vaqtda Makkaga zag'ara keldik. Va hozir tog'dan javoy arpa deydi. дар давраҳои роҳбарии хрушёв макка ва зегер мехӯрдем. аз боғ ҷувориро талқон карда мехӯрдем. 7 моҳ нон нахӯрда азоби сахт кашидем. ин мушкилиҳо маро обутоб дода рӯз аз рӯз кӯшиш ба меҳнат бисёртар рӯй меовардам ки самарашро имрӯз дида истодам. Ana shu Makkaga zag'aran dedi. Hozir men ma'murchilik hamma narsa bor, o'rgan bor, nonon bor. Hamma narsa Xudoga dargohiga shukr, hamma narsa yetarli. Hech kamchiligi yo'q. ҳоло бо аҳли оила ба хуш кардани меваи зардолу машғул аст. мегӯяд ки 1 гектар боғ дорад ва дар он дарахтони зардолуву шафтолу зери он бошад алифи беда парвариш мекунад. меваи зардолуро хуш карда ба бонкаҳо ҷой медиҳад то ҳосили парваридааш аз ҳама гуна ҳашарот безарар монад. Hozir misanjali xandak mana jeb turibmiz, buni qara. дар вақташ намудҳои зиёди зардолуро парвариш карда будам ки ҳоло фарзандону набирагон аз он баҳра бурда истоданд. 1 гектар боғам ҳаст. аз он 70 сотиқаш зардолузор аст. ҳоло бо аҳли оила зардолуро хушк карда истодаем. Terdirib, mana shuni jaydirib quritayapman. Bankaga solayapti. Banka jo'yapti. Banka jumshaqqa qishda yeymiz deb jovdirayapman. Уразбой паҳлавон тӯли 20 сол ба бузкашӣ низ машғул гардидааст. ҳамасола дар мусобиқаҳо иштирок намуда бо дастовиз ба хонаш бармегашт, мегӯянд фарзандонаш. Уразбой Усмонов ба синни солаш нигоҳ накарда ҳоло ҳам асп саворӣ мекунад. ба гуфти худаш ин машғулияти дӯстдоштааш гардидааст. Mana bu meni otim bu. Har yil bog'ib turib uloqa boraman. ин аспи дӯстдоштаи ман аст. тӯли чанд сол аст ки ба парвариши асп низ машғул ҳастам. дар мусобиқаҳои бузкашӣ низ иштирок карда ғолиб омадам. Bir yarim oy uloqda bo'laman. Uncha solim sof kelaman, mo'ysaf deb chetga tashlasam menga beradi. ин бобои 90 сола соҳиби 6 фарзанд ва 108 набираву абера мебошад. Юлдуз Исмонова келини калони хонадонаш буда мегӯяд ки сабаби ҷавон ва бардам мондани Уразбой бобо дар он аст ки бисёр меҳнат мекунанд. Юлдуз Исмонова аз фаъолияти фарзандони Муисафеди 90 сола ҳарф зада гуфт ки 2 нафар аз фарзандонаш имрӯз бо роҳи падар мераванд. Мана писарашон, сета писарашон бошанд, агар якташон соҳибкори ҳамин ҳола соҳибкор мебошанд. ва ё пахта мекунам, мисол пахту фаъолият мебарам. Тут писари дигарашон ва ё гифтагӣ вақо чӯпон мебошанд. Касби падар мегӯяд? Ҳа, гифтагӣ. Мана мо ганда не, мана нас, мана раҳмат ҷамоат, ресони ҷамоат ва ҳайба колхоз ба президентон, раисои ноҳияви ки ҳамино ёхла када меистанд. ҳар сол мисол 1 бор 2 бор маротиба омада ино вай мекунанд, мисол бо грамота вай метиҳанд, бо мукофот дода мебараванд. ҳама хурсанд мешаванд ки мана баҳо аёдшон намебарод, фақат вай меистанд.
уразбой усмонов имрӯз бо фарзандонаш маслиҳат дода дар зери дарахтони шинонидааш истироҳат мекунад. Ба қавли худаш ҳосили заҳматҳои кашидаашро имрӯз мебинад. сирри дарозумриашро уразбой усмонов аз меҳнати софдилонааш медонад. ҳамзамон тавсияи вай барои ҷавонон ба ҷуз аз кори ҷисмонӣ машғул шудан ба варзиш аст, зеро бо ин роҳ солимии рӯҳу равонро низ нигоҳ доштан мумкин аст. гузориши Саид Мухтор Ҳусайнова барои барномаи иттилоотӣ Хабар.